пизичкони маркази ҷумҳуриявии илмии саратоншиносӣ бори аввал ҷарроҳии саратони гурдаро бо технологияи муосири тиббӣ дар кишвар ба роҳ монданд. Коршиносон ин равандро муждаи неке дар соҳа унвон мекунанд. ҳоло бошад чунин раванд тибқи таҷрибаҳои тиббии муосир дар мамлакат сурат мегирад. мо таҷрибаи Штатҳои Муттаҳидаи Америка, давлатҳои Аврупо, давлати Ҷопон ва Федератсияи Россияро ба назар гирифта санҷидем, омӯхтем ва ба хулосаи омадем, ки оризаҳои бемороне ки гирифтори бемории саратон ҳастанд бо таври видеоэндоскопӣ ва ёки кушода дар ҷаҳон ҷарроҳӣ мешаванд ва ягон фарқият байни онҳо нест дар натиҷаи санҷиш. Бар ҳамин хулоса омадем, ки мо ҳам гузарондани ин намуди табобатро дар ҷумҳуриямон оғоз кунем. Асосан мақсад ин баланд бардоштани сифати хидматрасонии тиббӣ ба шаҳрвандони ҷумҳуриямон. Ин намуди ҷарроҳӣ дар Тоҷикистон, дар ҷумҳуриямон ба беморони гирифтори саратони гурда, рӯда ва бачадон бори якум аст. Мо бо мувофиқат бо беморонро ҷарроҳӣ кардем бо як натиҷаи хуб, бо беоризаҳои баъди ҷарроҳӣ ба табобати амбулаторӣ ҷо бурд. табибони муассисаи давлатии маркази ҷумҳуриявии илмии саратоншиносӣ назди вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон як амалиёти бениҳоят нодире, ки то ҳол дар ҷумҳурии Тоҷикистон гузаронда намешуд, анҷом доданд, ки ин амалиёти ҷарроҳии саратони бачадон ва саратони гурда мебошад. ҷарроҳие ки ба роҳ монда шуд бо тарзи эндовидеохирургия, аз он ҷумла ина муовини директор оид ба корҳои табобатӣ Акбар Исматуллоевич иҷро кардан дар беморони гирифтори саратони гурда. ин ҳам дар мамлакат дар ҷумҳурии Тоҷикистон якуним бор ин ҷарроҳӣ иҷро шудааст. ҷарроҳии саратони гурда бо дастгоҳҳои нави тибби муосир гузаронда шуда, мутахассисони соҳа дақиқназарона ҷарроҳиро анҷом медиҳанд. агарчи дар ибтидои гузарондани чунин амалиёти ҷарроҳӣ мушкилиҳо пеш меомад, вале дар марҳилаҳои дигар таҷрибаи пизичкон ғанӣ гардид ва ҳоло онро муваффақона ба итмом мерасонанд. асосаш аз пеш гузарондани томографияи компютерӣ якум ин роҳхати гӯем худи духтури ки табобат мекардаги бемор лозим аст. аввал гузаронда мешавад ташхиси ултрасадо. вақте ки ултрасадо ягон шубҳанокие мебинад дар гурда, баъд аз ин духтури муолиҷавии гӯем ин бемор ба мо роҳхати нав дода мешавад, ки гузарондани компютер томографӣ, яъне ки бо контрасти дохили рентген. ва дар асоси ин роҳхат мо ба ин беморҳо ташхисҳои компютер томографӣ номбар шударо гузаронда мешавад ва албатта ташхис дар асоси компютер томографӣ пурра гузошта мешавад. аз сабабе ки дар вақти гузарондани ин намуди ҷарроҳӣ як чанд табиб иштирок мекунад, аз табибе ки камераро меқапад, яке дар забони ислоҳи забони англисӣ камерамен мегӯянд. ҳамон шахс бисёр ба мо мушкилӣ буд, барое ки табибони мо якум бор ин бои сари кор доштанд, ба мо ниҳоят мушкилӣ омад. аммо баъди гузарондани якчанд намуди оператсия ҳозир мо барои гузарондани ин намуди ҷарроҳиҳо мушкилӣ надорем. таҷҳизоте ки мо ҳангоми гузарондани ин намуди ҷарроҳиҳо истифода мебарем, ин таҷҳизотҳои олмонӣ мебошад, фирмаи Каршторц. мо аз ин истифода мебарем ҳангоми гузарондани ин намуди ҷарроҳӣ. ба тарзи васеъ гӯем хато ҳам намекунем. ҳозир аз рӯи технологияи муосире ки пешрафта аст, ҳама ин намудҳои ҷарроҳие ки дар беморони гирифтори саратонанд ба намуди эндовидеохирургия иҷро мешавад. дастовардҳои табибони тоҷик ин вобаста аст аз анамин дастгоҳу таҷҳизотҳое ки имрӯз хеле зиёд вориди ҷумҳурии Тоҷикистон мешаванд, албатта бо дастгирии бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. ҳамин имконот, ҳамин шароитҳо ҳаст, ки имрӯз табибон бо истифода аз имконоти мавҷуда тавониста истодаанд, ки ҳар лаҳза қадам ба қадам ба сӯи пешрафт дар соҳаи тандурустӣ дошта бошанд. мақсади ворид кардани ин технология ин паст кардани хароҷоти беморон ва давлат барои табобати ин намуди беморон мебошад. агар
мо ҳамин намуди ҷарроҳиҳоро бо таври кушода гузаронем. беморон муддати зиёда аз 7 рӯз 10 рӯз бистарӣ мешаванд дар марказ. вақте ки мо бо технологияи нав яъне видеоэндоскопӣ ин намуди ҷарроҳиҳоро мегузаронем, беморон муддати 4-5 рӯз бистарӣ мешаванд. дар ин ҷо хароҷоти ҳам дороворӣ ҳангоми барои паст кардани шиддати дард, ҳам барои ҷиҳати иқтисодӣ ба ҳамон бемор ки муддати 4 рӯз бистарӣ мешавад, хеш табораш саргардон намешаванд дар беморхона. ҳангоми гузарондани ин намуди ҷарроҳиҳо маҳсулотҳое ки мо дар вақти ҷарроҳӣ истифода мебарем, яъне духтани шони материал мегем мо, риштаҳо барои духтан низ кам аст. яъне ин бемориҳо бо агар ислоҳоти русӣ гирем, экономически эффективности ин бемориҳо мисол ниҳоят хубтар аст назар ба ҷарроҳиҳое ки ба таври кушода мегузаранд. дар гузашта гирифторони бемории саратони гурда ба хориҷи кишвар сафар мекарданд то тариқи дастгоҳҳои тибби замонавӣ ҷарроҳӣ намоянд. акнун пас аз ба роҳ мондани чунин амалиёти ҷарроҳӣ ҳоҷат ба хориҷи кишвар рафтан нест, мегӯянд мутахассисони соҳа. барои гузарондани ин амалиётҳо пештар шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистон ба хориҷи кишвар сафар мекарданд ки ин албатта ҳам вақти зиёдро металабид ва ҳам маблағи зиёд сарф мешавад. то ворид кардани ин намуди табобат беморон муроҷиат мекарданд ба давлати Ҳиндустон, Туркия, Федератсияи Россия ва ғайраҳо. беморое буданд ки ба мо муроҷиат мекарданд, мегуфтанд ки моро бо технологияи нав ҷарроҳӣ кунед. таҷрибаи давлатҳои Аврупо, Ҷопон ва Федератсияи Россияро ба назар гирифта, мо ҳам бо ҳамин намуди технологияи нав ҷарроҳиҳоро оғоз кардем. бартарии ин намуди ҷарроҳиҳо, яъне ҷарроҳиҳои малоинвазивӣ мегӯянд бо ислоҳоти русӣ, дар он аст ки якум ин барои ҷарроҳ визуализатсия ба ислоҳи русӣ, яъне ҳамон амалиёти ҷарроҳие ки мо мекунем ҳамон мавқеъ 5 то 6 маротиба калонтар нишон медиҳад. аз ҳамин сабаб ҷарроҳ дар ин вақт худро озодона ва равшантар, хубтар ҷарроҳӣ мекунад. якум бартарии ин намуди ҷарроҳиҳо ҳамин аст. дуюм ин тез барқароршавии беморон баъди гузарондани ин намуди ҷарроҳӣ. агар беморон баъди гузарондани ҷарроҳӣ бо таври кушода дар дуюм сеюм рӯз хеста фаъол бошанд, баъди гузарондани ин намуди ҷарроҳиҳо бошад, беморон баъди 4-5 соат аллакай фаъоланд, худшон гашта фаъола мегарданд дар ҳудуди мисол ҳуҷрашон. сеюм ин ҷиҳати иқтисодӣ дорад. баъди гузарондани ин намуди ҷарроҳиҳо хароҷотҳои доруворӣ камтар аст назар ба ҷарроҳие ки мо бо таври кушода мегузаронем. мисоле агар бемор муддати 5-6 рӯз баъди гузарондани амалиёти ҷарроҳии кушода доруҳои дарпаскунанда қабул кунанд, баъди гузарондани ин намуди ҷарроҳиҳо муддати 2 рӯз. бояд инҷо қайд кард ки дар оянда мисол баъди аз 5 беморе ки бо таври усули кушода ҷарроҳӣ мешавад, дар яктаи он чураи баъди ҷарроҳӣ пайдо мешавад. баъди гузарондани ин намуди усул пайдошавии чураҳо ниҳоят каманд, аз 1% ҳам пасттаранд. номзади илмҳои тиб Акбар Муродов аллакай дар ин самти ҷарроҳӣ таҷрибаи ғанӣ касб карда аз усулҳои ҷадиди тиб истифода мебарад.
тасмимаш нисбат ба навоварии ҷӯяндагӣ зиёд буда мехоҳад чунин ҷарроҳиҳо на танҳо дар маркази ҷумҳуриявии илмии саратоншиносӣ балки дар дигар муассисаҳои тиббии кишвар низ анҷом дода шавад. Ҳамин аст ки ҷавононро талқин месозад то таҷрибаашон зиёд гардида ба навовариҳои соҳавӣ иқдом намоянд. мо дар нақша дорем ки фоизи гузарондани ин намуд ҷарроҳиҳоро дар солҳои наздик то 50% зиёд баронем. яъне фақат гузарондани амалиётҳои видеоэндоскопӣ на танҳо дар саратонҳои гурда ёки саратонҳои рӯда, балки саратони меъда, саратони ғадуди зери меъда, саратонҳои ҷигар ва ҷарроҳиҳои мураккаби ҷигар ва ғадуди зери меъдаро низ бо ин таври усули видеоэндоскопӣ ба роҳ монем. мақсади мо гузарондани ин амалиёти ҷарроҳӣ на танҳо дар як маркази ҷумҳуриявии илмии саратоншиносӣ, балки мо мехоҳем ки дар тамоми саросари кишвари мо ин намуди ҷарроҳиҳо гузаронида шаванд ва табибони ҷавон низ бо технологияи нав машғул шаванд. фоизи ё сатҳи ин намуди ҷарроҳиҳоро дар ҷумҳурӣ бояд баланд буд. чӣ хеле ки мо маълум ва медонем ҳаст дар ҷаҳони ҳозира марказҳое ки фоизи гузарондани ин намуди ҷарроҳиҳо то 90%-ро ташкил медиҳад ва мо бо бовари комил ва дастгирии бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдат пешвои миллат муҳтарам ҷаноби олӣ ки ниҳоят ғамхорӣ зиёд доранд ба самти тандурустӣ. аз ҳамин сабаб мо боварӣ дорем ки мо метавонем шумораи ин намуди ёки фоизи ин намуди ҷарроҳиҳоро бо ворид кардани боз ҳам технологияи нав ниҳоят баланд бардорем зиёд. фаъолияти номзади илмҳои тиб Акбар Муродов дар соҳа тасодуфӣ набуда, аз хурди орзуи табиб шуданро дошт. ҳамин буд ки ӯ аз чандин зинаҳои таҳсилот дар соҳаи тибро гузашта то ба зинаи мутахассисӣ расидааст. ҳоло бошад Акбар бо тамоми худро дар ин соҳа бахшидааст, зеро ӯ ба хубӣ медонад ки хурдтарин кӯмаке ба дардмандони оризаҳои саратон то куҷо наҷотбахш аст. ман аз хурдӣ шавқу равғати зиёд доштам ба тиб, ҳастам ба ҷарроҳӣ ва бо гуфтаниам ки ин роҳи мушкил аст ба ҳар як шахсе ки ҷарроҳ шудан мехоҳад. ин роҳи ниҳоят дуру дароз аст, тӯлонӣ аст. барои ҷарроҳ шудан бояд заҳмат кашид, аввал касбро нағз дид ва заҳмати зиёд талаб мекард. донишгоҳи давлатии тиббӣ ба номи Абуалӣ ибн Синоро хатм кардам ва аз соли 2009 то соли 2012 ординатураи клиникиро хатм карда, баъди ординатураи клиникӣ муддати 2 сол дар беморхонаи клиникии ёрии тиббии таъҷилӣ кор фаъолият кардам. баъди фаъолият барои боз ҳам баланд бардоштани сатҳи дониши худам ба гузаштани аспирантура дар шаҳри Москав аз тарафи барномаи байналмилалии дурахшондагон равона карда дар он ҷо таҳсили худро муддати 3 сол давом додам. аз ҷониби вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоӣ Аҳолии ҷумҳурияи Тоҷикистон амасола мутахассисони соҳаи тиб ба хориҷи кишвар сафарбар карда мешаванд то онҳо рафта дар он ҷо таҷрибаи пешрафтаи тибби ҷаҳониро аз бар намоянд ва омада дар ҷумҳурияи Тоҷикистон чунин навгониҳоро ба вуҷуд биёваранд. табиб Акбар Муродов яке аз ҳамин табибоне ҳаст ки дар хориҷи кишвар такмили ихтисос кард ва омада дар ҷумҳурияи Тоҷикистон ана як навгоние офарид. Акбар Исматиллоевич ҳамчун як мутахассиси ҷавони пешрафтаам гӯем хато намекунем, вай дар соҳаи ҳамин хирургия, дар ҳамин ҷарроҳиҳои эндовидеохирургия ки иҷро мешаванд ва ё таҷрибаи зиёд доранд ва бемушкилӣ аз уҳдаи ин ҷарроҳиҳо вай мебарояд. ҳамкории зич дорем, маслиҳатҳои муфид ба мо медиҳад дар вақти кор, дар вақти рафти ҷарроҳӣ. пизичкони ин даргоҳ амалӣ намудани чандин ҷарроҳиҳои дигарро низ ба нақша доранд. фароҳам омадани шароити имконият метавонад ба амалӣ гардидани чандин иқдомоти наҷибе дар ин бахши тиб мусоидат кунад. ҳамин аст ки мутахассисони соҳа мехоҳанд бо амалӣ сохтани навовариҳои дигаре фаъолияти самардоштаи худро тақвият бахшанд. мо на танҳо амалиёти ҷарроҳиҳои видеоэндоскопӣ
фақат бемороне ки гирифтори саратони гурда ва руда ҳастанд мегузаронанд. Инчунин гузарондани амалиётҳои видеоэндоскопӣ бемороне ки гирифтори саратонҳои бачадон аст. Ин амалиёти ҷарроҳиро низ бо таври видеоэндоскопӣ гузаронда истодаем. боварӣ дорем ки мисол дар оянда на танҳо бемориҳое ки фақат гирифтори саратон, яке ҳаст бемориҳое ки дар онҳо омозҳои синхронӣ мегӯянд, якбора ҳам омози руда ва рудаи ҳам бачадон бо мехӯрад. мо дар наша дорем ки ин намуди ҷарроҳиҳоро низ бо таври видеоэндоскопӣ ба роҳ монем. аллакай 4 адад беморони гирифтори саратони эндометрия дар марҳилаҳои аввал ҷарроҳӣ бо тарзи эндовидеохирургия ба роҳ монда шудааст ки мо пурра метавонем аз ӯҳдаи ин амалиётҳои мураккаб бароем. бо ёрии ҳамкорон бо дастгирии онҳо ин намуд ҷарроҳии мураккаб бо тарзи эндовидеохирургия гузаронида мешавад дар шӯъбаи мо. дар ҷумҳурӣ ин бори аввал мушоҳида мешавад ки мо ба роҳ мондем дар беморои гирифтори саратон. дар беморони гирифтори пеш аз саратонӣ ин амалиёти ҷарроҳӣ ба роҳ мондагӣ буд. аллакай дар дигар муассисаҳорам ва ё иҷро мекунанд ин намуди амалиёти ҷарроҳӣ. ба чунин табибоне ки содиқ ҳастанд, табибоне ки мехоҳанд дар ҷодаи тиби тоҷик як навгониро ба бор оваранд, албатта сипосгузории Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистонро мерасонам ва ба онҳо дар корҳои мин баъдашон бароро комёбиҳоро таманно дорам ва умедворем ки ҳар сол бо дастовезе бо як навгонии ҷадиде тиби тоҷикро боз ҳам пешқадаму пурқувват намояд. усулҳои нави тавбату ҷарроҳиҳо таърихи дастгоҳҳои ҷадиди тибби муосир барои мутахассисони соҳа аҳамияти хос дорад. ҳамин аст ки омӯзишҳои пайвастагӣ онҳоро ҳамеша ҳамроҳ аст, чун ҳамагӣ боварӣ доранд ки метавонанд саҳми худро дар пешрафти соҳа гузоранд.